находиться в общественных местах без масок запрещается. дар Ӯзбекистон вазъи эпидемиологӣ ба таври назаррас бад шуда, шумораи мубталоён ба ҳадди таърихӣ расидааст ва аз ин рӯ ҳукумат аз 10 июл гузариши тамоми қаламравии кишварро ба минтақаи сурх эълон кард. дар ин хусус 8 июл сухангӯи вазорати корҳои дохилии Ӯзбекистон Шохрух Ғиёсов зимни брифинги мустақим дар шаҳри Тошканд хабар дод. қаблан як комиссияи вижа ба сокинони вилояти Тошканд иҷоза дода буд, ки ба пойтахт омада кор кунанд. акнун он манъ карда мешавад, қайд кард Ғиёсов. ба гуфтаи ӯ, тамоми минтақаҳои Ӯзбекистон ба минтақаи сурх гузаронида мешавад, ки ин ба таври назаррас шадид шудани чораҳои карантинӣ дар тамоми кишвар ифода мекунад, на дар минтақаҳои алоҳида. ғайр аз он, пас аз пурзӯр кардани карантин, аз 10 июл то 1 август танҳо мағозаҳои хӯрокворӣ ва дорухонаҳо фаъолият мекунанд. ҳамаи имтиёзҳои қаблӣ бекор карда мешаванд. нуқтаҳои хӯрокворӣ танҳо метавонанд бо воситаи интиқолдиҳӣ кор бикунанд. феълан мақомоти дахлдор дар ин бора тартибот таҳия карда истоданд, илова намуд сухангӯи вазорати корҳои дохилии Ӯзбекистон. қаблан хабар дода шуда буд, ки аз 10 июл то 1 август Ӯзбекистон чораҳои карантиниро тақвият мебахшад. ёдрас мекунем, ки 8 июли соли ҷорӣ намояндаи идораи мубориза алайҳи коронавирус дар Ӯзбекистон Ҳабибулло Оқилов вазъи фалокатборро бо коронавирус дар кишвар эълон карда буд. Bizni Sog'liqni saqlash vazirligi tizimidagi resurslar bugunga kelib poyoniga yetdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ko'yka o'rinlarimiz to'lgan, barcha shifokorlar jalb etilgan. Biz yana bir yangi taklif kiritdik va maxsus komissiya uni to'g'ri tushunib, u qarorni ham qabul qildi. Biz hozir o'sha simptomsiz, alomatlarsiz chekayotgan bemorlarni barchasiga uyda davolanishga ruxsat berdik. коршиносон қайд мекунанд, ки чунин вазъ дар дигар кишварҳои Осиёи марказӣ низ ба назар мерасад. Следственной комиссии в связи с осложнением ситуации по коронавирусу